Нағзми доктор? Раҳмат. Номдоништа гаштед. Гӯш мекунам. Пештон ба якта хизмат ки омдам гӯед. Ҳамин келинам гӯед, ба наздики фарзанддор мешим. Узи ба ҳамин писарча мешавам, духтарча мешавам, хиёлома фаҳмим пешакӣ. Кани ва келин? Гӯед даром. Бибин. Овардигим не ма келин? Е, чӣ хел овардигитон не? Келин овардигим не, ҳамин нарафта, наоварда, ҳамин фаҳмида дед. Наоварди, чӣ хел мебинам, чӣ хел мефаҳмам? Шундан узи мон яким зӯр гуфта, наоварда фаҳмида дед духтур, илтимос. Тогда это методи зӯра. Методи халқӣ. Мешада ҳам хел? Ҳа, меша. Ҳа, шуд. Ҳозир ман шумо мадам. Так. Мана. Ин зе? Ин гули ромашка. Ромашка, хоб, хоб. Ина гарм кардам чӣ кунам? Не, не, ина гарм намекунед. Ина якчанд ту мекунед. Писарча. Духтарча. Писарча. Духтарча. Писарча. Духтарча. Мегӯед тамом. Ҳамин охираш кадом мешавад, ҳамун мешавад. Ина карда писарча. Духтарча. Писарча. Духтарча. Шуд, шуд. Ҳамаша адо мекунед ва келиндон бидед. Хуб, гарм.